салом дӯстон, рӯзҳои охири ҳафта ки омадан маълум аст ки чандин рақобатҳои ҷолиб дар чемпионатҳои аврупоӣ доир мешавад. Одатан мо аз бозиҳои премер-лигаи Англия оғоз мекардем, вале ҳамаи бозиҳои даври ҳафтум бо сабаби даргузашти маликаи ин кишвар Елизавета ду ба вақти дигар гузаронида шуданд. Малика аз олам гузашт ва сирри асосии футболи Англияро бо худ бурд. Ҳеҷ кас дақиқан намедонад ки Елизавета ду кадом дастаро мухлисӣ мекард. Англияро як тараф монда ба кишварҳои дигар таваҷҷӯҳ мекунем. Дӯстон, Лигаи чемпионҳо боз ба хонаи мо шумо баргашта бозиҳои топ-клубҳоро нишон медиҳад. Дар гурӯҳи марг Бавария дар майдони худ Левандовски ва дастаи нави ӯ Барселонаро пешвоз мегирад. Ливерпул бошад омадомади Аяксро интизор аст. Манчестер Сити қувваи худро бо Боруссия Дормунд месанҷад. Реал Мадрид бошад аз Лейпциг экзамен мегирад. Дуюм тури Лигаи чемпионҳо моро чӣ гуна рақобатҳоро туҳфа мекарда бошад? Тамошои ҳамаи ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Бавария дар Бундеслига боз ғалаба карда натавонист. Ин навбат рақиби рекордмайстер дастаи Штутгарт буд. Тел ва Мусиала тавонистанд ду голро ба ҳадаф расонанд. Ҳисоб то дақиқаи охир 2-1 буд, аммо дар дақиқаи 92 бозингари Штутгарт Гираси ҳисобро аз пеналти баробар кард. Боруссия Дормунд ҳам дар ин давр ноком шуд. Футболбозони Лейпциг пас аз барканор кардани Тедеско ба дарвозаи дормундиё 3 гол заданд. Орбан, Сабослай ва Ҳайдара ғалабаи Лейпцигро таъмин карданд. Дар Фаронса ПСЖ ғалабаи минималии худро ба даст овард. Голи ягонаи бозиро Неймар дар дақиқаи 30 ба номаш муҳр зад. Бозиҳои чемпионати Италия ҳам бо ҷолибияти хоса доир гаштанд. Интер бар зидди Торино рақобат кард. Нерадзуриҳо ҳам танҳо 1 гол зада бо он ғолиб шуданд. Марсело Брозович дар охири рақобат Интерро ба ғалаба овард. Тақдири як бозии дигар ҳам дар Италия дар охири он ҳал гардид. Наполи бо шарофати голи Распадори дар охири дидор бар зидди Специя дастболо шуд. Милан дар сафар бар зидди Самдория бозии мушкил дошт. Сараввал ҳамлагари расониҳо Мессиас ҳисобро дар даҳаи аввал кушод. Самдория тавассути Ҷуричич ҳисобро мусовӣ кард, аммо ба кӯмаки Миланиё Оливер Жиру омад. Ҳамлагари фаронсавӣ аз пенати голи ғалабаовари ин дидорро ба сама расонд. Ҳамлагари ҷавони Миланиё Рафаэл Леао дар ин бозӣ 2 корти зар гирифта бозӣ ба дар шуд. Дар Испания Барселона задани 4 голро ба ҳукми анъана даровардааст. Ин навбат Барса ба меҳмонии Кадис рафтанд. Аввалтар аз ҳама Френки де Йонг дар нимаи дуюм ҳисоби бозиро кушод. Пас он Левандовски ҳисобро афзун кард. Баъди ин дар майдон ҳолати нохуш рух дод. Яке аз мухлисон беҳуш гардид ва ба кӯмаки духтурон ниёз дошт. Бозӣ қатъ шуд ва пас аз чанд муддат идома ёфт. Дар давоми он Каталониё бо шарофати Ансу Фати ва Дембеле 2 голи дигар заданд. Атлетико ҳам дар ин давр анъанаи Барсаро идома дода 4 гол ба дарвозаи Селта зад. Корея, Де Паул, Караско 3 гол заданд. Як голи дигарро Нюнес иштибоҳан ба дарвозаи дастаи худ зад. Аз бозингарони Селта танҳо Вега 1 голро ба дарвозаи мадридиё равон намуд. Байни дастаҳои арзишманди футболӣ Реал Мадрид клуби қиматбаҳотарин шуд. Маҷаллаи Форбс рӯйхати дастаҳои қиматтаринро интишор намуд. Ин феҳрист ба ҳамаи намудҳои варзиш рабт дорад. Мо пеш аз ҳама таваҷҷӯҳ ба клубҳои футболӣ хоҳем дошт. Тавре ишора шуд, Реал дастаи қиматбаҳотарин шуда, арзиши он ба 5,1 миллиард евро баробар будааст. Дар рейтинги умумӣ Реал зинаи 13-умро дорад. Дар зинаи дуввум байни клубҳои футболӣ Барселона меистад ки 5 миллиард арзиш доштааст. Дар рейтинги умумӣ Барса мақоми 15 дорад. Муддати тӯлонӣ клуби қиматтарини футболи Манчестер Юнайтед буд, аммо ду гранди Испанӣ ҳамакнун дар зинаҳои болоӣ ҳастанд. Дар панҷгоҳ ҳамчунин Манчестер Юнайтед, Ливерпул ва Бавария қарор доранд. Дастаи қиматтарини варзишӣ Даллас аз футболи амрикоӣ шуд ки 8 миллиард доллар арзиш доштааст. Дар зинаҳои дуввум ва сеюм ҳам дастаҳои футболи амрикоӣ Патриотс ва Лос-Анҷелес Ремс қарор гирифтанд. Дар мақоми чоруми дастаҳои варзишии қиматтарини олам дастаи баскетболи Яникс мавқеъ гирифт. Бо сабаби даргузашти маликаи Елизавета ду дар Британия мотами 10 рӯза эълон гардидааст. Тавре маълум аст ҳамаи бозиҳои даври ҳафтум ба вақти дигар гузаронида шуданд. Як мушкилии дигар дар бозии Лигаи чемпионҳо рух додааст. Гап сари он меравад ки Ливерпул рӯзи сешанбе дар майдони худ бояд дастаи Аякс Нидерландияро қабул кунад. Ва аммо то ҳол маълум нест ки ин рақобат бо сабаби мотами 10 рӯза дар Англия доир мешавад ё ин ки не. Дар изҳороти даста чунин омадааст: мо то ҳол ҷавоби УЕФА-ро интизорем. Агар бозӣ доир шавад, мухлисон метавонанд бо чиптаҳои худ ба варзишгоҳ ҳозир шаванд.
дастаи дигари Англия Манчестер Юнайтед расман хабар дод ки бозии ин тим дар Лигаи Аврупо баргузор хоҳад шуд, вале гап сари он аст ки рақобати МЮ дар сафар дуир хоҳад гашт. Манчестериҳо рӯзи панҷшанбе дар Молдова бозиашонро баргузор хоҳанд кард, аммо бозии Ливерпул ки дар дохили кишвар аст бо сабаби мотами 10 рӯза норӯшан боқӣ мондааст. Дар як рӯзи наздик ин масъала бояд ҳалли худро пайдо кунад. Месси дар Фаронса оҳиста оҳиста мӯъҷизакорӣ карда истодааст. Дар бозӣ бо Брест футболбози Аргентин дар голи ягонаи Неймар паси голбахшо ба номаш муҳр зад. Ассисти Месси ягон гапи нав нест ки ҳайрон шавем, аммо гап сари он меравад ки бозингари аргентинӣ дар ин рақобат паси аҷоибот дод. Дар маркази майдону сараввал тӯбро қабул карда дарҳол ба Неймар партофт. Ӯ ин пасро гӯё бо дасташ анҷом дод. Ин ҳолат як маротибаи дигар бузургии Мессиро нишон дод. Акнун Лео аз рӯи системаи гол ҷамъи пас 10 имтиёз дорад. Ӯ 7 ирсоли голбахшо карда 3 гол ба номаш муҳр задааст. Аз рӯи омори ирсолҳои голбахшо Месси дар Лигаи 1 акнун якум аст. Неймар дуввум буда 6 ассист дорад, аммо не аз рӯи задани голҳо шефи кӯча дар Фаронса мебошад. Ӯ 8 голро дар ин мавсим ба номи худ муҳр задааст. Хулоси калон Месси ва Неймар дар Фаронса айни ҳол гапзанҳои асосӣ ҳастанд. ҳоли Мбаппе чӣ мешуда бошад? ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.